рӯзи таваллуди хоҳараш барои ҷазира даҳшатноктарин рӯзи зиндагиаш шуд. модар дар зоишгоҳ буд ва ӯ бо падар дар хона танҳо монду таҷовуз шуд. ҷазира он замон ҳамагӣ 8 сол дошт. ман хуб будам ва ӯ ба наздам омада гуфт модарат духтар таваллуд кардааст, ман бояд бо ту коре кунам. ӯ бо зур маро таҷовуз кард. ман бисёр гирья кардам, дод задам, гуфт гирья накун вагарна мекушамад. агар ба модарат гап занӣ ӯро ҳам мекушам. вақте ӯ аз таваллудхона баргашт, рафторат бояд маъмулӣ бошад. аз тарси таҳдидҳои падар ҷазира 10 сол дар ин бора ба касе ҳатто ба модараш чизе нагуфт. тамоми ин муддат падар пайваста духтарашро таҷовуз мекард. замони наврасӣ ҷазира қасди худкушӣ кард. ҳодиса замоне ошкор шуд ки духтар бо ҳадафи таҳсил аз деҳа берун рафт. ӯ ба мақомоти тафтишотӣ аз 43 ҳолати дастдарозӣ падараш нақл кардааст. ӯ пайваста маро ба хона даъват мекард, маҷбур мекард ки биёям. ман аз ин ҳама хаста шудам ва маҷбур шудам ки ошкор кунам. фикр мекардам касе ба ман бовар намекунад, зеро ман хурд ҳастам. ҳама падари маро одами хуб фикр мекарданд. вақте хурд будам ба падарам бовар мекардам. ӯ мегуфт ки ин корро ба хотире мекунад ки маро дӯст медорад. 2 моҳ пеш падари ҷазираро боздошт карданд. ҳоло духтар бо модараш ба фишор аз сӯи хешовандони падар рӯбарӯ шудаанд. ба гуфтаи вакили дифои ҷазира, падари ӯ худро бегуноҳ медонад ва гуфтааст ӯро тӯҳмат доранд. модарам хеле хароб шудааст, ӯ чизе намехӯрад. онҳоям буданд ки мегуфтанд ту вайрон шудаӣ, модарат ҳам. шумо барои пул ва хона падаратро тӯҳмат карда истодаед, вале барои ман чизе дар кор нест. ҳоло ҷазираи 19-сола дар донишгоҳ таҳсил мекунад ва орзу дорад ки зудтар ин ҳама даҳшатҳое ки аз кӯдакӣ ба ҳамроҳ дорад поён ёбанд. духтар ҳоло аз он тарз дорад ки мумкин аст падараш озод шавад. то ҷое фаҳмидам ба додгоҳ пул пешниҳод карданд. ман пул надорам, наметавонам додрасҳоро бо пул бихарам. ӯ мегуфт ман аз чизе наметарсам, ман метавонам шуморо бикушам. туро ва модаратро қатл ва хоҳаратро таҷовуз мекунам. ӯ бояд тамоми умр дар зиндон бимонад. қарори аввали додгоҳ дар нисбати падари ҷазира бояд рӯзҳои наздик эълон шавад. ҳоло муҳокимаи ӯ идома дорад. ба наздикӣ ҷонибҳоро бо ҳам рӯбарӯ мекунанд. вакилони дифои ҷазира барои падари ӯ ҳукми абад талаб доранд.